Прикатен натиҷаи таҳқиқоти илмиест, ки он ба пояи дониши биопластикӣ ба вуҷуд омадааст. Барои муайян намудани таъсири прикатен дар пӯст озмоиши хеле соддаро анҷом медиҳем. Рӯи ин хонумро пеш аз истифодаи прикатен бо дастгоҳи сканери сеандоза тасвирбардорӣ мекунем. чуноне ки мебинем хатҳои ожанг дар чеҳра, даври лаб ва атрофи чашм комилан мушоҳида мешаванд. онҳоро аломатгузорӣ кардем ва пас аз 20 рӯзи истифода аз малҳами прикатен дубора акси рӯи хонумро сканер гирифтем ва онро бо натиҷаи рӯзи аввал муқоиса намудем. тибқи таҳлили дастгоҳ 41% хатҳои ожанги рӯй коҳиш ёфтааст. пас аз 56 рӯзи истифодаи малҳами прикатен дар маҷмӯъ 76% хатҳои ожанги рӯи ин хонум бартараф карда шуд. прикатен ҷавонии дубораро дар рӯй эҳсос намо. хизматрасонӣ ва дастрас намудан ройгон аст. шитобед то ҷавониро дубора дарёбед.